салом ба ҳамаи дӯстон. Мошина мегирем. Инҷо намоишгоҳи мошинҳои истеҳсоли Чехия аст. Ино солҳои мухталиф ҳастанд. Ман инҷо суҳбат намекунам, барои ин ки каме агар бо садои баланд ҳарф занем хуб намешавад. ман танҳо хостам барои шумо нишон бидиҳам ки дар солҳои мухталиф дар ҷумҳурии Чех чӣ гуна мошинҳо истеҳсол шудаанд. Ин намоишгоҳ дар яке аз марказҳои тиҷоратии Прага наздики фурудгоҳи Прага боз шудааст. овозам нағз меояд, бале лекин ман паст гап мезанам. фикр мекунам аз рӯи одоб нест инҷо суҳбат кардан. рости гап ман тамғоҳои мошинҳоро хуб намефаҳмам.
фикр кардам шояд барои шумо ҳам ҷолиб мебуд дидани ин намоишгоҳи ғайриоддӣ. ин дар шаҳри Прага аст, бародар Зафар, дар яке аз марказҳои тиҷоратии калонтарин, ки ба наздикӣ бозшудагӣ ҳаст. инҷо мошинҳо хеле зиёд аст, тамғаҳои мухталиф. тавре ҳам гуфтам, вале мутаассифона ман тамға ва ё маркаҳои мошинро сарфам намеравам. албатта аз Тоҷикистон хабар ҳаст ва ман хабарҳоро боз рӯзи душанбе ба шумо хоҳам гуфт. Бинандагони азиз, ва сипос мегӯям, ки ҳамеша моро тамошо мекунед ва мехоҳед, ки аввалин шуда хабарҳои тозаро аз Радиои Озодӣ бишнавед. бародар, зеро 5 рӯз дар як ҳафта дар эфир ҳастам дар хизмати шумо. фикр мекунам шумо низ аз ман бояд камтар истироҳат кунед. барои ҳамин феълан эфир камтар мекунам. не, ин мошинҳои фурӯшӣ нест, ин танҳо намоишгоҳ аст, яъне выставка, то ин ки онҳое ки аз ин намоишгоҳ дидан мекунанд тонанд фаҳманд, ки кадом намуди мошинҳо истеҳсол шудагӣ ҳаст дар солҳои мухталиф. ташаккури зиёд бародар Табар. ба фикрам беҳтар аст, ки ман ҳамаи шумо мардони азизро бо фарорасии иди мардон, яъне фардо 21 феврал табрик бигӯям ва ба ҳамаи шумо умри дароз, тани сиҳат. зимнан ёдам наравад, бор дигар ба ҳамаи шумо албатта бо истифода аз фурсат хотиррасон мекунам, ки ҳафтаи оянда рӯзи якшанбе, таври шумо медонед, интихоботи парлумонӣ ҳаст дар Тоҷикистон ва рӯзи якшанбе, чун аксарияти шумо дар хона ҳастед, метавонед дар пахши мустақим гузоришҳоро аз ҷараёни баргузории интихобот тамошо кунед, чун мо тасмим гирифтем, ки ним соатӣ барои шумо эфирҳои зиндаро ташкил кунем. албатта ман дар хизмати шумо хоҳам буд дар студияи Радиои Озодӣ бо ҳамроҳии ҳамкори мо Мирзонаби Холиқзод ва ҷамъи дигар ҳамкорони мо дар Тоҷикистон ва Русия. умедворем, ки дар пахшҳои мустақим моро ҳамроҳӣ хоҳед кард. хуб, бародар Табар, ҳар хабаре шуд ҳатман барои шумо мерасонем, аммо танҳо рӯзи душанбе. бародар Давлатхоҷа, саволи шуморо надидам, узр. агар як бор дигар такрор мекардед. ташаккур бародар Сангак Сафаров. ман мошин рондан наметонам, чун метарсам ва ронандаи мошини мо дар хона шавҳари ман аст. фикр мекунам дар як хона як кас ронанда бошад кофист.
барои ҳамаи онҳое ки ин лаҳзаҳо моро тамошо мекунанд, ман тавре ҳам гуфтам, пеш аз ҳама барои ҳар яке шумо тани сиҳатро мехоҳам, чун дар зиндагӣ барои ҳар як инсон саломатӣ пеш аз ҳама аст. бурдборӣ мехоҳам барои шумо. бигзор ҳар орзуе ки доред амалӣ шавад. писароям хуб ҳастанд, бародари азиз. хуб, инҷо ман ба қавле эфири худро поён мерасонам ва ташаккур мегӯям ки бо ман будед. боз агар худо насиб карда бошад, рӯзи душанбе ман дар канори шумо хоҳам буд. то ҷои ман медонам шаҳрвандони Тоҷикистон бояд аз Тоҷикистон визаи чехиро дарёфт кунанд. виза барои ҷумҳурии чех аз Тошканд дода мешавад, аз Узбекистон. визаҳои кӯтоҳмуддат ва ҳам дарозмуддат ҳам. аммо аз рӯи маълумоте ки мо ҳамин имрӯз пайдо кардем, дар Тоҷикистон низ як маркази додани виза кушода шудааст ва шумо дар он ҷо танҳо ҳуҷҷат месупоред. визаро бошанд дар Узбекистон ба шумо медиҳанд. сипос бародарони азиз ба ҳамаи шумо ва то дидори навбатӣ. худо нигаҳдоратон. бори дигар ҳамаи мардони азизро бо ҷашнашон табрик мегӯям.